Дуруд ҳамдиёрони азиз, имрӯз мо да бисёри патсиентҳо муроҷиат кардистанд, ана коксартроз доранд. Коксартроз дар ҳайрат мемонанд, ки чӣ ба коксартроз мешавад, барои чӣ ҳамин касал мешавад, сабаби асоснокша наёфтестанд, дар ҳайратанд чӣ ба шилестанд ҳамин касала. Барои ҳамин касало гуфтанӣ ҳастам, ки сабаби пайдоиши коксартроз ис тумураи L5S1 ай. вақте ки стумраи L5S1 мешина, аз зарби шумо кор мерен хона, кор хона, нагрузка, физиоратка нест. Стумра шиштан мегира. вақте ки шиштан ки гирифт, устуғон паҳм мешавад, сарак меброра. ҳамира мегӯянд остеофитҳо. ҳамин остеофитҳо айдарун гӯштора зер мекунанд, каналҳои нервиашро танг мекунанд, тамоми канали грижаро маҳкам мекунанд, грижо тори асаб да мераванд. вақте ки уже тори асаб дарафт, як шамол хӯрида воспаление мегирад, шамол мехӯрад. ба мета седалич нервида, ай седалич нерви метия коста, ай кос рони пода, ай рони по зунуда, ба галинастопида. ранги занҷинвори баъд печида мерава, сӯзишу дард метия. анамира мегӯянд, ки беҷошавӣ ва тангшавии каналҳои стумраи L5S1. ана ҳин метия коксартроз. Коксартроз дараҷаи то дуюмша бе ҷарроҳӣ мешавад тобат карда. вақте ки каналҳоро ҳуй мекунӣ, стумраро ҷубаҷӯ мекунӣ, остеофитҳоро айтанаи нервиҳо дуртар мекунӣ, айтанаи гӯштҳо дуртар мекунӣ, каналҳо озод мешаванд, грижа дига болои нервида намераса, ҷои нервиҳо асабо торош озод мешаванд, воспаление баромадан мегирад. нервие ки озод шид, саломатӣ оҳиста барқарор мешавад. ана мондагиша ханакиш меона, сӯзиш меона, ира баъд бо духтари нерволог тобатоша мегирен. духтари нерволог бо воситаи уколу дору баъд ханакира меброрад бадан. то вақте ки кайки каналҳо маҳкамаи остеофитҳо зер кардагиянд, мисол шумо солиш қатъи укол дору гирем, фоида намекунад, барое ки укол ҷои даркорида намеравад. вақт дору ҳайф мешавад, дар осмон меравад. барои он қакае ки ҳис мекунем, ки қӯймучҳо дардманд мешаванд, ҳатман аввал рафта томография кардан дар кора. томография мекунем, баъд рентгени қӯймучҳоро мекунем. ҳамин томография дидем, ки L5S1 аллакай остеофит шидагиай, ду роҳи тобат дорем. якташ ҳози мо ҷарроҳҳои хуб дорем, ёк ҷарроҳӣ мекунем. якташ ки касе ки духтаре ки маҳси нақтавиро хушрӯ медонад, ба воситаи маҳси нақтавӣ мешавад бо каналҳоро ҳуй карда, нервиҳоро озод карда, грижа бо раҳи худаш қатъӣ меравад, асабо озод мешаванд, саломатӣ дигар барқарор мешавад. ана вақте ки саломатӣ ки барқарор шуд, коксартроз автоматик худаш ай бадан нобуд мешавад. давомша баъд мегирад духтари нерволог, бо дору уколуша менависа, оста уша бо барқарор мекунанд. барои касе ки ҳис мекунем, ки қӯймучҳотон дар кардай, аввал томография кунем, баъд назди духтари маҳси нақтавиро мешиностагӣ бирен. агар дард бисёри бад шид, ҳози ҷарроҳҳои мо ҳам бисёр хуб шидагиянд, ҷарроҳӣ бикунед. хай L5S1 беҳад ай ҳама стумраи қинд, бигем ки ай ҳама қиндай, ай ҳама стумраи опасни аваяй, ҷарроҳ ҳам хай гарантиятон наметия, барое ки беҳад қиндай ӯро ҷарроҳӣ кардан. маҳси мануалиам мекардагиё ки маҳси нақтавӣ мекардагиам гарантияша наметия, 50/50 мешавад. барои он қа стумраи L5S1 миёнтона беҳад эҳтиёт кунед, фақат турник, камкам машқҳои сабук ҳатман бикунед, пешгирӣ кунед худтона. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.